Дамои ям буданд ки мақсад хезе мегуфтанд яки ёзи хезера мақсад да фикрш да қиссааш нестанд. Репери дастоини реперои хезера. Вақте ки мо мехоҳем амира қадми мухлисо тақсим кунем амир хирсандимона бо яки организаторо мегузонанд. Мухлисо да гуфтанием ки репи дастоини гӯш кунанд, фло гӯш накунанд, кумирошон да бовар мекунанд. Гуфтанием ки бисёр баъд фреб нахӯрен ки ӯ гирья накунад, шумо ҳаматон 5 дирҳамӣ ҷамъ кунен ё 5 дирҳамӣ ҷамъ кунен. Салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Orion Media. Инак тӯли чанд қа буд ки барнома сёмка накарда будем, канал да ягон пешравӣ набуд. Баъди чанд қа хомӯшӣ барномаро сар кардем. Барномаи истораҳои шинохта бо иштирокчии Тағаи Карлеон. Хушомадӣ Таға. Мерем якум савол. Таға сабаби номдор шуданда да чӣ мебинӣ? Да трек, клип, батл, да чӣ? Да группа. Да группа? Да группа. Баъд дар хезе 2020 ҳози айни ҳол чанд нафар пешравӣ дорад? ҳози ҳама одамое ки активниям ку мақсад активниям рӯз реп кардестан ё ки як ҳафтада як реп кесанд, ягон клип мекунанд. Одамое ки мегем бовар намекарданд ҳеҷ вақт ки хезе мебарад. Одамое ки ҳама вақт хезе мегуфтанд, кандик сина мезаданд, хезе мегуфтанд. ҳай одамое ям буданд ки мақсад хезе мегуфтанд яки ёзи хезера мақсад да фикрш да қиссааш нестанд. Ҳама одамое ки активниянд хезе меган воқ чон маълума ки ҳастай. Баъди 2020 группа нестай, як проектай, як бигем як мавзӯай да, як проектай. Таға чӣ хеле медонем ҳама вақта Таға гуфта файрод мекуна. Ҳамин гап ай ки ҷо буромадагия якум бора ки фаҳмидагӣ ҳамин гапа? Ира ман худам буровардагим охир. Худам дар трекон гуфтагим та Карлеон Таға тай мақсад Тағут тай Таға тай гуфтагим ами буромадагия. И ай трек буромадагия. Ай трек, ай трек батл буромадагия. Фаҳмо. Реп дар любой ҷо оянда дар кадом ноҳияҳо нақша дорена? Беруни Тоҷикистон ҳам мешавад? Дар ҳамин ҳудуди Тоҷикистон да бигем ол як в общем 20 та зиёд мешавад, 20 серия зиёд мешавад. Дар ҳамин ноҳияҳо? В общем ноҳияву шаҳр, шаҳрак, як деҳот да намешавад. ҳай Тоҷикистон берун ҳамин раҳои шаванд ягон чи план мекашем, мерем ягон тараф. Беруни Тоҷикистон ҳам мешавад? Вақте ки Тоҷикистона уже қариб ки ба охир бирасонем шаҳр ноҳияшо. Баъд як видеоро мо тамошо кардем, барон қатъи шон як ҷоя шитагианд. Оиди ҳами видео карданд. Оиди ҳами чӣ гуфтанд Таға? Чӣ гуфтанд? Видео кардан мақсад як ҷоя шитагианд, гап задагианд. Просто ранги сулҳ бигем ё ки дӯстияй барон қатъи шон як ҷоя шидаанд. Ман фикр намекунам як ҷоя шитагианд. ҳамаш барои мухлисай, ҳамаш барои просмотрай, ягон ошногӣ намекунам ба фикр. И дӯстӣ нест дар байншон? Дӯстӣ нест. Фаҳмо. Ана ба гуфти худат Таға ози репери дастоини кияй? Ай рӯи просмотрай, ай рӯи мухлисай ё ки ҳам вақт репери дастоини кира медони худат? Репери дастоини реперои хезера. Реперои хезера. Фаҳмо. Треки 1055 ҳама гӯш кардагиай медонанд. Ана ҳамин трек клип мешавад? Клип оянда даво план ҳастай ҳамин трека. Рости гап як 2 сол пешам планша кашида будем, 1 сол пешам планша кашидем. Просто мегем идея кардем, материалы реализация кардан натонистем. Мешавад, ждат кунам бачаҳо. Бачаҳо ждат кунен, клипш мешавад. Ҳатман мешавад. Баъд чанд қа пеш мо як видеоро тамошо кардем. Батл худат қатъи рейкл. Оиди ҳамин батл кивизов додагиай ба ин батл мешавад? Аниқ шад. Бигем ки мақсад мухлисо ждат кунанд ин батла мешавад ё ки не? Ки мо худмон кивизов додагиай бахшиш аввал. Ҳичка доли визов додагӣ нест. Просто ҳамихи ранги батл тайм мешавад. Фаҳмидӣ? Не ки агар бишава бо агар дора. Барое ки ҳозир мора ягон чиза нашоти организоват кардан мора меган, мора огоҳӣ метану баъд мо вақте ки ҳамин чиза мехоҳем мухлисо қа тақсим кунем ҳамин хирсандимона ки хеле чиз мешавад амада мефура батл. Вақте ки мо мехоҳем ҳамира қадми мухлисо тақсим кунем ҳамин хирсандимона бо яки организаторо мегузонанд, мераванд баъд ягон ҷо гум мешаванд. Баъд мо дар пеши мухлис дигахе метовем да ранг румон дигахе метова. Барои ҳамин гуфтаним ҳамин чизе мешавад барои беҳбудӣ мешавад, батлам мешавад оли ай пеш
клип ҳам мешавад, трек ҳам мешавад, проектҳои тенҷ мешавад. Пеш реп гуфти гапҳо дар Тоҷикистон дига хе мешавад айспас. Ба фикри ман дига хе мешавад. Ждат кунен, мешавад батлам, клипам ҳамаш мешавад. Қариб ҳамаи саволомо дар ҷавоб гирифтем, чӣ саволое ки бисёриҳо мехостанд бидонанд, ҳамаш дар ҷавоб гирифтем. Охирон гуфтани мо тага оянда чӣ пешравӣ мешавад, клип ё батл? Мухлисо чиро ждат кунанд? Гуфтум озикул, нами любой чӣ мешавад, батл ҳам мешавад, проектҳо ҳам мешаванд, трек ҳам мешавад, клип ҳам мешавад. Дига серьёзно қабидагим да амара. Ҳам хе мерем конкретно. Чизе ки тага план дошт, ҳамаша фаҳмида надаҳаи худаш, мақсад бародару ждат кунен, клипҳо мешавад, трекҳо мешавад, барномаи нав мешавад. Ана тага охирон гуфтани мухлисо да чӣ? Мухлисо да гуфтаним ки репи дастойни гӯш кунанд, фло гӯш накунанд. Мақсад бидонанд да ҳами эвалуэт кунанд, байни ҳами чизи хуба, сифати хуба, сифати туфта фарқ кунанд. Ака ози намекунанд, но қавлне ки бояд бикунанд да, барое ки репа дига хе мефаҳманд. Та ҳозира мардум дига хе мефаҳманд. Ака мо худмон гарани намегирем ки мо репа уже 100% медонем. Не хе нест. Мардум дига хе мефаҳманд ози репа. Баъд мардум бисёртар мардум дар шӯхиву ҳазл не хеле розыгриш хеле чизо маъқуланд. Ба хеле чизо ки давлати мо ё тоҷик ягон ҷуда чӣ намекунад, мақсад байрақа на боло намебардорад. Байрақа ки метавонад боло бардошта? Ягон спортсмен, ягон рассом, ягон ҳофиз, ягон репер, футболист, хай варзишгар бошем. Хеле ба розыгриш ба хеле чизо ба фикри ман Тоҷикистон дар ягон ҷо маъруф намешавад. Ана нашоти намо мухлисое ки наивниан, ку тезбоваран, ҳар чиз дар бовар мекунанд, ҳар реаксия ва эмоцияи амо кумирошон дар бовар мекунанд. Гуфтанем ки бисёр баъд фреб нахӯрен. ҳози ҳами жалас давид кардан мо дадашидаи гуфти гапҳо. Ҳамира бовар накунен да, хеле штоби як аз гиря кунад шумо барои ки ӯ гиря накунад шумо ҳаматон 50 дирҳамӣ ҷамъ кунен ё 5 дирҳамӣ ҷамъ кунен, хеле намешавад да, жалас бовар накунен ҳамин чизда да, барое ки мора уже тӯли як 15 сол шуд фреб мекунанд ё ки 12 сол шуд ҳамин чиз қати мора фреб мекунанд, суми мардума беҳуда мекунанд. Мақсад биё ҳамира айспас худмон назорат кунем, ҳар як тамон, ҳам реперо, ҳам як мақсад як гурӯҳ ҳамон мухлисое ки айудаи ҳамин кор мебироянд, мефаҳманд ҳамин чиза, як группаҳое кунанд ё ки ҳамон коре кунанд ки ҳамин чӣ хеле ки қонуншиканӣ мешавад, ку ҳамира ҳамраи қонуншиканӣ дар ҳамин санъат нигоҳ кунанд, ҳамин жалас давид кардана, барое ки бисёри баъд жалас давид кардан ости гап дар кор нест, охи аз суми мардум қолинча бихарӣ ба пеш хонатор. Баъд охирон гуфтани тага дар ҳамин оиди канали мо чӣ гуфтани худат? Оиди ҳамин барномаи мо. Оиди барноматон гуфтанем ки бо рӯз ба рӯз ҳамира шумо метавонед качественнитар кунед, мақсад ҷои зур даб кунед да, хеле зура саволои аҷоиб иштага. Ждат кунем бачаҳако барномаи навбатӣ иштирокчиёи навқатӣ мешавад, фақат дастгирӣ кунен, дурӯен зиндаву саломат бошем.